ассалому алайкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон барномаи иттилоотии набзи донишгоҳиро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ манзури шумо менамояд. ҷомеаи меҳнатӣ ва устодону муассилини донишгоҳ моҳи декабри соли 2015-ро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққат сипарӣ намуданд, ки ин лаҳза шуморо бо муҳимтарин иродотҳои он ошно месозем. дар барнома бо шумо Мавлуда Шарифова ва Ғайрат Маъруфӣ. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ҳамовозии донишҷӯён ва ҷомеаи меҳнатии донишгоҳ аз қабули қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон, мулоқоту вохӯрии ректорони донишгоҳҳо бо хатмкунандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, ташрифи адибон ба донишгоҳ, фаъолияти барномаи нави иттилоотӣ дар маркази тестии донишгоҳ, рӯзи дарҳои кушод, ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи навбатии набзи донишгоҳ. қабул шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат аз ҷониби ҷомеаҳои кишвар ҳамовозӣ ҳамаҷониба пайдо намуд. Дар баробари ҷомеаҳои меҳнатии вилояту ҷумҳурӣ муҳассилини донишгоҳ низ дар радифи ҷавонони вилоят бо ташаббус дар раҳпаймоӣ ширкат варзида, ҳамовозии ҳамаҷонибаи худро аз ин иқдоми ҳаётан муҳим, яъне қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат баён намуданд. субҳи 16 декабр беш аз 2500 нафар донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ҳамроҳи дигар муҳассилини муассисаҳои касбию олии маркази вилоят дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд дар раҳпаймоӣ ширкат намуда, ҷонибдории худро ҷиҳати қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат баён намуданд. ҷавонони саодатманди кишвар дар шукргузорӣ аз сулҳу ваҳдати комил ва ривоҷу равнақи корҳои созандагиву ободонӣ дар мамлакат, муҳайё карда шудани шароити мусоид баҳри таҳсил ва густариши ҳамаҷонибаи сиёсати давлатии ҷавонон бо азму иродаи қавӣ баҳри саҳмгузорӣ ба рушди ояндаи кишвар ва муттаҳидӣ дар атрофи сиёсати созандаи пешвои миллат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ба ин ташаббус иқдом варзиданд. муовини раиси вилоят Назира Ғаффорӣ қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро таърихӣ номида, тасвибашро ба нафъи ҷомеа арзёбӣ кард. зеро президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахустини ба сари қудрат омадан ҳамеша барои пешрафту шукуфоии ватан талош варзида, ҳамаҷонисориҳои худро барои беҳбудии зиндагии мардум равона кардааст, иброз намуд ӯ. сипас устоди донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон доцент Ҳабибулло Тоатов, магистранти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, Эраҷ Холматов баромад намуда, пиромони моҳият ва рисолати таърихии қабули қонуни мазкур дар иртибот бо хизматҳои пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ибрози назар намуданд. Зариф Мирдадоев, сардори раёсати ҷавонон, варзиш ва сайёҳии вилояти Суғд, муроҷиатномаи ҷавонони суғдиро доир ба ҳамовозии ҷавонони вилоят оид ба қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ба самъи иштирокдорон расонид. ҳамин тавр бо камоли ифтихор метавон гуфт, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари мустақили соҳибихтиёр ҷойгоҳи муносиб ва сазовори худро дар арсаи байналмилалӣ пайдо карда, падидаи мазкур инъикосгари тантанаи ормони ҳазорсолаи миллати тоҷик аст.